даро. Рафиқ Сардор мумкин? Мумкин. Рафиқ Сардор иделаи ҷиноятӣ ҳамон раиси ҷамоат. Рафиқ Сардор бачаҳо овардагианша қабулгоҳ дар дуронанша? Раис ҷамоата? Дурон. Чанд рӯз чи дурамони дурон? Салом алайкум. раис ҷамоата худа? кадом ҷамоат? ама худа ту медуни ку ном насаб ва номи падар исмоилов саъди маҳмадсолеевич. шумо мара айкаҷо мешиносем? ака ян делаи ҷиноятӣ шумо айнами раиси ҷамоат соли таваллуд ҳамаш ҳамҷа нависаге айкаҷоем кай рафтем кор дадар омадем чӣ қадар рӯзи шумо кор кардасем бо дар ин қамолати коритон шумо чӣ ҷиноятҳоро кардаем инами ҳамаш шикоятҳои хитаина шикоят ҳамаш ай халқ ина аз шикоят аз пири устод рудакида шикояти хеле бисёр ека эй раиси ҷамоат ту ки аз меҳнати дигарон беғамӣ нашояд ки номан ниҳанд одамӣ шумо гуфтанае ки ин қаҷиноятое ки шумо кардагин мо ҳама ёра намедонем як рӯз ярӯз бонем рӯи коғаз намеоям бо дар пеша нишон медем муҳтарам раиси ҷамоат гуфтане ки иқа замину заминча иқа хонаву дача и се-чорта зану 15 бача и замини палаки тарбузи савча пачка долларча сарашон калча дар бағалатон десета арӯсча рақсу бозӣ када ё ҳамаш ай кадом ҳисобай ҳамаш ай пули хидмай чӣ хеле пули хитай пули халқи ҷамоатай во и халқи ҷамоат ай куҷое қадар пул дорад шабҳо ба пушти хонатон ман наравам ки меравад ҳамин мазоқ мекунанд чӣ мекунанд саъдӣ саъдӣ ин бачаро мофтам ин ванара бардар баня бу часпон оварда дариҷа часпондаи ту беақли ҷеда биёр дар бараш бо я унитази дига бизахай чӣ мегам я одамия мебина на худ дар ҳамиҷо овозӣ кунам бо иш сатили овардаи ҷамодаи занаки беақли дига мештавошам ҷо бозӣ када небоя кас набида мегӯй ман ёдак бобои ғафуру ҳам мебинам мега қичаранги ма кадай бача саъдӣ лабай ота лабай ота чӣ гапаи ин ванара ма тарафтам ки дар даруни ҳамон баня да бучаспон ту варда дар гӯ часпонда ҳамҷа одам овозӣ мекунам охи ота замонавӣ кардамша замонавӣ кардӣ охи нами ҳар як хонуме дурои ку дар дари ҳавли вану мондиай унвайни ай тараз бо биё як унитаз бучаспон ай омудум дидам рӯшан часпондум ҳамҷа як та медури як касига мебина айб неста як ақл дорӣ бигӣ сатили овайҷа куҷо бармедам баня бар камара мазоқ кадиса нисам ё ҷако зоштимай то як марда ки капа калон изо намекашӣ айба намедонӣ 10 сол бефарзанд гаштем
бачам гуфтина бачадор шудем ҳамтариш мекунӣ? ҳамтариш мекунӣ? Ай, гӯй гам мезана звониш намқа як қалоч. о барои чӣ сир кардасти гудаки бечорара марда каппа калон? гудаки бечораш хе гудак бечора, яки у бечора, яки ту нигоҳ кун чӣ кор кадай. ма уро айкима ҷои хади ки у бозори ҷалҷам пуштора када овардам ки ҳамин гудак рафтам ки бар дар ҳамон баниам бичаспонӣ. Нахуд чимо ванара дар берун бичаспонӣ. Мода ба ҳамеди модатон модат кади безор кади амарата мода. Тира мора безор кадӣ. Тамора безор кади. Ик гунагоре охи. На шавқов дорем айда сейда на рӯз. Ай би дигарона мебини, ай би хитана мебини. Кокадам. Шави дароз хыр мекунӣ, хыр када хомери. Хыр када хомери. Дурӯғ нагӯ. Бача хыр када хомерава. Во. Ту дурӯғ нугота? Худ ранги дижо гори то рӯз қиррас кара хомери. Шумо ҳар дутон очао бача дурӯғ мегин. Ту рост мегӣ. Мо чӣ дурӯғӣ мекадаем? ҳамеша ман то саҳара бедор будам. овози даҳан ман гӯш кардам, ягон бор хыр накардам. Büyüyün, darıyın, büyüyün. Darıyın. Assalom. Büyük Хуарҷон. Валейкум ассалом. Валейкум. Мешаш мо назид созид. Рамадсоз пештон омадам. Раҳмат. Омада будем пештон дорухат нависта будем, намора гирифтам ҳамаша. Худо ба шукр состарак шудагим, гуфтам я борга пештон бем нишон будем химан. Ай, дорухата ман навиштагим, а? Ҳо. Не, рақамои ман. Раҳмат. Давлат Маҳмедова будин шумо? Ҳо. Менеҷер. У духтарак актриса, а? Созин саломатуну хубай? Чӯ кадин табобата кадин, дорора кадин? Ҳамаш хуб охи? Дига ғам надудеси ягон? Озирашта ғам надудеста якне. Гӯш чӣ гӯш? Соза. ҳамрӯз хеле ки саррӯз ма рафтем бо ман нагира. ҳамин гирифтем монду барои шуморо ҳамин борни спирта бикунем бад. Эра бикунем. Як рӯзда диққатраи ҳамин чакунем. 3 бор. Як рӯзда 3 боро диққатраи мечакунем. Хай тамоми дору чӣ боша беста чӣ намекард тамом дига гап. Майш хоб акаҷон рамат калом. Майлаш зинда бошем. Хуш омадем. Хуб. Ама. Будуруй. Мумкин аст духтурҷон? Мумкин аст, биё. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Навзе. Меша шумо назид Зама. созид. Духтурҷон ман у ҳафта омада будам-ку? Исмоилов Саъдӣ, а? Чӣ хел шиди? Фоида када гади дору омад? Раҳмат шумо дод духтурҷон. Дар ҳақиқатан шумо профессор, академик будед. Ҳама доруото хӯрдум. Капел мондум. Уколам кардум. Ягон камбудине 100% сосидум. Раҳмат шумо да. Зинда бошем. Шумо миннатдор. Зинда бошем. ҳамеқе ки як дорутоно хӯрда натонистам. ҳам қинхире буда ки мехириша менам дили беазур мешавад. ҳамин ҳар чораш кадом чӣ хӯрда натонистӣ? Ина овардагиумша. Овардагиша? Свеча.